субҳи имрӯз мо дар озодивидео дар бораи беш аз ду ҳафта нопадид шудани як муҳоҷири тоҷик дар шаҳри самара хабар додем ва тавре маълум шуд баъди ҳамагӣ чанд соат аз пахши ин хабар мусои сафарзод аз шаҳри санкт петербург аз худ дарак додааст ва гуфтааст дар манзили дӯстдухтари русаш будааст албатта дар баробари наздикон мо низ хушҳолем ки ин ҷавон сеҳату саломат аст аммо беҳтар мебуд ки агар шумо муҳоҷирони азиз дар русия ва умуман бинандагонио дар ҳар гӯшаи дунё қабл аз рафтан ба ҷои бодусдухтар ё танҳо ва хомӯш кардани телефон ба муддати дароз наздиконатонро дар ҷараён гузоред